дар Ворух ва Чоркӯҳ нақшаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ пурра иҷро шуд. Дар аввалин рӯзи маъракаи даъвати ҷавонон ба сафи артиш аз ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара теъдоди муқарраршудаи ҷавонон ба хизмати модарватан рафтанд. ҳукумати шаҳри Исфара навазкаронро зимни як ҳамоиши бузург бо тантана ба хидмати аскарӣ гусел намуд. Раиси шаҳр Баҳовуддин Баҳодурзода зимни суханронӣ гуфтааст: ҷавонон дарк намуданд, ки Ворух дар хатти марз қарор дорад ва ҳимояи марзу бум аз онҳо ҳисси баланди масъулиятшиносиро талаб мекунад. Инчунин вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъвати сарбозонро дар як рӯз 100% иҷро кард. Дирӯз 1 октябр ба ин муносибат дар назди майдони Парчам то боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Хорух раҳпаймоии оммавӣ бо иштироки раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, роҳбарият ва масъулини мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, кормандони идораву муассисаҳо ва сохторҳои қудратӣ, устодону донишҷӯёни муассисаҳои олии вилоят, навазкарону волидони онҳо баргузор гардид. Ёдовар мешавем, ки аз 1 октябри соли ҷорӣ даъвати тирамоҳии навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон оғоз гардида то охири моҳи ноябр давом хоҳад кард.